тамошобинони азиз, барномаи раҳбара аз тариқи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумии манзури шумо. имрӯз мо ният дорем ба яке аз шаҳрҳои зебоманзари кишварамон, шаҳри Ҳисори Шодмон сафар намоем ва дар ин сафар албатта мо он чизҳоро ки мушоҳида менамоем барои шумо пешкаш мекунем ва ёдрас мешавем ки роҳи шаҳри Ҳисор аз Душанбе то қалъаи Ҳисор 20 километрро ташкил медиҳад ва мо итминон дорем ҳамаи он чизҳое ки дар раҳ имрӯз мушоҳида мекунем барои шумо намоиш медиҳем. Фақат моро ҳамроҳӣ намоед. ҳисор шаҳрест дар Тоҷикистон. ин шаҳри таърихӣ ва рушдкарда дар маркази водии Ҳисор байни дарёи Чангоб ва наҳри калони Ҳисор ҷойгир аст. Ҳисор дар қисми ҷанубу ғарбии водӣ аз маркази маъмурии ҷумҳурӣ шаҳри Душанбе 20 километр дур мебошад. ин шаҳр дар саддаҳои миёна Шумон ном доштааст ва дар роҳномаҳо ва таърихномаҳои қадим ба гунаи Сумон низ навишта шудааст. шаҳри бостонии Ҳисор бо инфрасохтори пешрафта дар самтҳои сайёҳии таърихию фарҳангӣ, табиию экологӣ, кӯҳнавардӣ, табобатию истироҳатӣ, варзишӣ, бостоншиносӣ барои ҷалби сайёҳон имкониятҳои фарроғ дорад. айни замон дар ҳудуди шаҳр зиёда аз 80 ёдгории таърихӣ, 8 ёдгории монументалӣ, 12 меъморӣ ва 67 археологӣ мавҷуд аст ки дар байни сайёҳон маъруфият доранд. ёдрас мешавам ки дар бораи шаҳри Ҳисор бисёр сухану ривоятҳо, қиссаҳо оварда шуданд. Ҳатто дар китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров низ аз таърихи пайдоиши қалъаи Ҳисор, шаҳри Ҳисор суханон оварда шудаанд. албатта маро як эҳсоси аҷиб фаро гирифтааст. мехоҳам ҳарчи зудтар аз ин шаҳри зебо, аз он ҷойҳои таърихӣ, ҷойҳои фарҳангӣ дидан намоям. соли 2015 роҳи автомобилгарди Душанбе-Турсунзода тармим гардидааст. байни Ҳисор Душанбе ва Ҳисор Турсунзода мунтазам нақлиёт мегардад. обу ҳавои шаҳри Ҳисор махсусан дар фасли тирамоҳ барои сайру сайёҳат хеле мувофиқ аст. тамошобинони азиз, инак мо қарор дорем дар роҳи гардиши Ҳисор ва ёдрас мешавем ки ин ҷо роҳ ба ду самт тақсим мешавад, тарафи Турсунзода ва Ҳисор. чун мо мақсад дорем ба қалъаи Ҳисор сафар намоем, албатта мо ин самтро интихоб менамоем ва аз ин ҷо аллакай маҷмӯаи Харбуза дида мешавад. албатта мо аз он дидан менамоем. аз наздик рафтем. чойхонаи миллии Ҳисори Шодмон дар майдони 4.5 гектар дар шафати роҳи автомобилгард бунёд ёфта, дар атрофи чойхона дарахтони ороишӣ,
ва гулу буттаҳо шинонда шудааст. ҳангоми наздик шудан ба чойхона ки бо шакли харбуза бунёд шудааст, дидем ки сайёҳони хориҷӣ назди бино бо як ҳавас расм мегирифтанд. Радует ваш город, красивый, солнечный, люди красивые, добродушные, доброжелательные, искренние, всегда готовы помочь. Сюда вот очень красивый, да. Смотреть, потихонечку, да, как местные живут, да. В кишлаках, познакомиться с вашей для нас жизнью, это как бы, да, в диковинку, как, думаю, интересно. Как вот так. Потом планируем ехать в Худжанд. И в Узбекистан, Ташкент, Бухара. То есть тоже посмотреть. И обратно опять через Худжанд въезжать сюда. У них строительство, смотри, как строят хорошо. У них советский Таджикистан немножко другой был. А сейчас как Дубай. Такие все дома с подсветкой, парки. Дешевые фрукты, овощи и натурально этот аромат пахнет. Стремятся. Нет, вы стремитесь, да, к лучшему, я понимаю, да, уже. Сейчас оно постепенно у вас наладится. Ну, мне нравится вот этот колорит ваш восточный. Еда такая интересная. Экология какая-то. Да, экология. У вас чисто, да, у вас вот эти даже фрукты возьми там. Все натуральное, да. чойхонаи харбуза бо як сабки меъмории ғайримаъмул бо суннатҳои бостонии шаҳрсозии тоҷикон сохта шудааст. аммо ҳангоми суҳбат бо посбони чойхона маълум гардид ки ин иншоот муддати зиёд фаъолият намекунад. барномаи раҳбарраҳ идома дорад. айни ҳол мо қарор дорем дар назди чойхонаи харбуза ва ин чойхона бисёр ҳам зебо бо тарҳи бо меъмории ба худ хос сохта шудааст ва дар ин ҷо мо аллакай чандин сайёҳони хориҷиро мушоҳида намудем. барои онҳо ҳам ин меъморӣ, ин тарзи сохтмони чойхона хеле ҳам маъқул шуд, хеле писанд омад ва мо вориди чойхона мешавем. дар асоси тарҳи ғайримаъмулӣ бинокорӣ ошёнаи якуми чойхона ки 1600 метри мураббаъ толор дорад барои беш аз 1000 нафар пешбинӣ шудааст. ҳангоми ворид шудан ба дохили чойхонаи харбуза маълум гардид ки он воқеан ҳам хеле калон мебошад ва дар хотир дорам ки баландии ин чойхона 43 метрро дар бар мегирад, дарозияш бошад беш аз 100 метр ва паҳнои он 55 метрро ташкил медиҳад. вале афсӯс ки айни ҳол ин чойхона фаъолият накарда истодааст. мо ба ошёнаи дуюм баромадем ва ин ҷо бисёрам як майдони хеле калон, иншоот воқеан калон ва боиси таассуфовар аст ки ин иншоот имрӯз фаъолият накарда истодааст. хело ҳам ҷолиб аст дар ин ҷо. дар ошёнаи дуввум толори аслии чойхона ки аз майдони 2036 метри мураббаъ иборат аст, дорои 1200 ҷойи нишаст мебошад ва ба шакли харбуза сохта шуда ҳамчунин айвони фарохе дорад. тамошобинони азиз, мо аллакай аз дохили ин чойхонаи харбуза берун омадем ва ёдрас мешавем ки имрӯз сайёҳон кадом сайёҳеро ки мо во нахӯрдем ҳатман дар ин ҷо як сурат мегирифт ва ман ҳам мехостам дар назди чойхонаи харбуза як сурати хотирмонро гирам.
баъди тамошо аз чойхонаи харбуза мо саёҳатамонро идома дода ба самти маркази шаҳри ҳисор ҳаракат намудем. маркази шаҳр нисбат ба дигар мавзеъҳо фарқкунанда буда, аллакай аз дохили нақлиёт биноҳои зебои боҳашамату баландошёна, марказҳои хизматрасонӣ, ошхонаву қаҳвахонаҳо ва дигар иншооти замонавӣ ба назар мерасид. тамошобинони азиз, мо роҳ ба сӯи қалъаро идома медиҳем ва айни ҳол мо қарор дорем дар маркази шаҳри ҳисор ва дар як тарафи марказ терминали мусофирбар бозори марказӣ ҷойгир шудааст. ҳамчунин дар қади роҳҳо мо марказҳои хурди хизматрасониро мушоҳида намудаем. гарчанде маркази шаҳр ҷолиби диққат аст, аммо мо тасмим гирифтем ҳарчи зудтар ҳаракатамонро ба самти қалъаи таърихии ҳисор идома бахшем. вале заминҳои васеъу ҳосилхез ва табиати зебо нагузошт ки мо ин мавзеъро тамошо накарда гузарем. дар қисми бештари заминҳои шафати роҳ пахта кишт карда шудааст. маълум гардид ки бештари сокинони ин минтақа ба парвариши пахта машғул мебошанд. воқеан ин навъи зироат бойгарии асосии кишвар аст. сокинони меҳнатдӯсти ҳисор заминҳоро самараноку оқилона истифода мебаранд. то расидан ба нуқтаи интихоб намудаамон, яъне қалъаи ҳисор, он қадар роҳи дур намонда буд, вале дар роҳ ба сӯи қалъа як мавзеи дигари ҷолиб диққату таваҷҷӯҳи моро ба худ кашид. ин ҳам бошад маҷмӯаи фароғатӣ ва хизматрасонии Шаршара ва ин мавзеъ дар қади роҳ ҷойгир шудааст ва кадом меҳмон сайёҳе ки мегузарад ҳатман вориди ин мавзеъи фароғатӣ мегардад. ёдрас мешавем ки табиат, тарзи сохтмони ин мавзеъ хеле зебо ҳаст ва мо ҳам ҳамроҳи шумо айни ҳол дида менамоем аз Шаршараи шаҳри ҳисор. иншоот дорои 700 ҷойи нишаст буда, он барои баргузор намудани тӯю маърака ва ҳамоишу чорабиниҳои гуногун пешбинӣ гардидааст. ҳамчунин дар он ҷиҳати қабули сайёҳону истироҳати шаҳрвандон шароити мусоид фароҳам гардидааст. дар дохили маҷмӯа гулу буттаҳои нодир ва дарахтони ҳамешасабз шинонида шудааст ва боғи зимистона тарҳи дигарро зам намудааст. дохили боғ беш аз 7000 дарахти нодир дорад ки асосан аз кишварҳои аврупо ворид карда шудаанд. ин дарахтон дар баробари зебу зиннати хоса доштанашон ҳамчунин ба саломатии фароғаткунандагон низ фоидаовар мебошанд. гирду атрофи боғ бошад бо зиёда аз 4500 бех дарахти сояафкан оро ёфта, ҳамчунин иншоотро 105000 гулу буттаҳои ороишӣ зебу зиннат медиҳанд. бо истифода аз имконоти фароҳам овардашуда, сокинону меҳмонон дар тамоми фасли сол метавонанд дар иҳотаи табиати зебову сабз истироҳати худро хубу хотирмосипарӣ намоянд.
воқеан ҳангоми ворид шудан ба ин маҷмӯъа, ба ин мавзеъ маро бисёр таассуроти ҷолиб фаро гирифт, зеро муҳити ин мавзеъ воқеан ҷолиб аст. дар ин ҷо растаниҳо, дарахтони сабзрангу зебо, муҳити тоза, ҳавои форам ва шаршараи сунъӣ ки боз ҳам табиатро дучанд зебо мегардонад мушоҳида карда мумкин аст. барои ман хеле писанд омад. ин мавзеъ бо санъати баланди меъморӣ ва шаклу намои муосир оро ёфтааст. дар маҷмӯъа бо санъати баланд барои сайёҳони дохилӣ ва хориҷӣ хӯрокҳои миллӣ омода гардида, ҳамчунин мизоҷон метавонанд мувофиқи хоҳиши худ таомҳои аврупоиро низ фармоиш диҳанд. девор ва гирду атрофи иншоот пурра бо сангҳои маҳаллӣ оро ёфта, дар он табиати зебо ва ҳайвоноти нодири Тоҷикистон акс ёфтанд, ки бешубҳа диққати ҷаҳонгардонро ба худ ҷалб хоҳад кард. дар саҳни маҷмӯъа шаршараи муҳташам ва фаввораи зебо бунёд ёфта, барои фароғати мизоҷон суҳбат карда ва нишастгоҳҳо насб гардидааст. иншооти нав дорои таваққуфгоҳ бо 150 ҷой буда, роҳрав ва гирду атрофи он пурра сафолатпӯш гардидааст. ниҳоят мо ба яке аз минтақаҳои маъруфи сайёҳии шаҳр, ки нисбатан меҳмонони зиёд ҳамасола аз он дидан мекунанд, яъне мамнӯъгоҳи таърихию кишваршиносии қалъаи Ҳисор расидем. тамошобинони азиз, белохира мо расидем ба нуқтаи интихоб намудаамон, яъне қалъаи Ҳисор, ва айни ҳол мо қарор дорем дар наздикии ин қалъа. бубинед чӣ гуна гирду атрофи қалъа низ оро зебо сохта шудааст. дар ин ҷо курсиҳои нишаст дида мешавад. сайёҳони дохиливу хориҷӣ метавонанд аз ин мавзеъ истифода намоянд. ва ёдрас мешавем ки қалъа аз маркази шаҳри Ҳисор 6 километр дуртар мебошад ва инак мо ворид мешавем ба иншооти таърихи археологӣ қалъаи Ҳисор. рафтем. қалъаи Ҳисор дар тарафи шарқи шаҳри Ҳисор воқеъ буда, ёдгории археологӣ ва таърихӣ мебошад. онро соли 1946 олим, археолог Михаил Дьяконов тадқиқ намуд. қалъа дар болои теппа ҷойгир шуда, масоҳати умумии он 17 гектарро ташкил медиҳад. Таҷикистон ин 146-мин давлате мебошад ки ман сафар намудам. пеш аз омадан ба ин ҷо барои худам тасаввуроти дигар хел доштам. хеле зебо аст ва Тоҷикистон барои ин минтақа бисёр кишвари муҳим аст ва онро тоҷи Осиёи Миёна ҳам гуфтан мумкин аст. ман ба бисёр минтақаҳои Тоҷикистон сафар намудам. аз ҳама зиёд шаҳри Душанбе ва мавзеи майдони Парчам писандам омад. фарҳанги омехташудаи ин ду кишварро мушоҳида намудам. албатта дар бораи қалъаи Ҳисор гуфтаниам ки тарҳи бино ҷолиб ва ғайриоддӣ аст. маълум аст ки он таърихи хеле қадима дорад ва имрӯз ҳамроҳи ман бисёр меҳмонону сайёҳон аз ин ҷо дидан намуданд. ин қалъа дар оянда метавонад ба самти туризм даромади хубро биёрад.
қалаи Ҳисор девори мустаҳкам, бурҷҳою тиркашҳо ва дарвоза дорад. Он аз 3 қисм кӯҳандиз, уштурхона ва қурғони кулоба иборат аст. кӯҳандиз дарозияш 200 метр, бараш 150 метр дар тарафи шарқии қалъа ҷойгир шудааст. дар ин истиқоматгоҳҳо хешу ақрабои амир зиндагӣ мекарданд. қурғони кулоба дар шимолу ғарбтари кӯҳандиз ҷой гирифтааст. дар ин қисм чашмаҳо мавҷуд буданд ва асосан табақаҳои поёнии аҳолӣ сукунат доштанд. дарвоза дар тарафи ҷануби қалъа воқеъ гардида аз ду тараф бурҷҳо дорад, ки онҳо аз хиштҳои пухта бино ёфтанд. аз қалъаи Ҳисор тангаҳои шоҳони кушонӣ, зарфҳою ҳайкалчаҳои сафолӣ ва ғайра ёфт шуданд. имрӯз бошад ба хотири ҷалби сайёҳон дар дохили қалъа маҳсулоти қадимӣ ва ҳунарҳои дастии мардумӣ ба фурӯш гузошта шуданд. тамошобинони азиз, ёдрас бешавем, ки дар дохили қалъа боз чунин мағозаҳои бо сохти қадимӣ сохта шуданд, ки дар онҳо армуғонҳои миллӣ ҷо дода шуданд. ва имрӯз ман ҳам барои худам як армуғон, яъне гарданбанди қадимӣ, ки бо сангҳои бадахшон сохта шудааст, харид намудам. боиси зикр аст, ки дар ҳудуди қалъа бостоншиносон ҳафриёт гузаронда, дар натиҷа инҷо 3 давраи зиндагии одамҳо муайян намуданд. давраи якум ба охири даврони кушониён, нимаи дуюми асри 4 тааллуқ дорад. аз қабати мансуб ба ин давра боқимондаҳои девори биноҳои истиқоматии хоҷагӣ ёфт шудааст. давраи дуюм ба ибтидои замони кушониён, асрҳои 1-3 милодӣ. давраи сеюм ба замони юнони бохтар, асрҳои 3-2 то милодиро дар бар мегирад. танҳо асрҳои 18-19 баъди ба вуҷуд омадани амири Ҳисор ба қароргоҳи амир табдил ёфт. чӣ хеле қайд намудем, яке аз қисмҳои қалъа уштурхона ном дорад. бинандагони азиз, қалъа аз 3 қисм иборат аст ва яке аз қисмҳои қалъа ин уштурхона мегуфтанд дар замонҳои пеш. айни ҳол дар ин қисм аспҳоро ҷо доданд. аксари сайёҳон мебиёянд, дар болои аспҳо савор мешаванд, дидан менамоянд аз қисми қалъа ва он хеле ҷолиб аст. Прямо очень впечатляет, потому что, в принципе, наверное, в такой горной местности самое интересное, что может быть, это вот что-то подобное. Тут и природа, и история, все сразу в одном. Очень красиво узнать местную культуру. Пока ничего, мы только начали смотреть, мы поняли, что ей 3000 лет, потому что написано было на стенде в самом начале, остальное все еще только предстоит узнать. Я не знала вообще, честно говоря, что думать, потому что это была очень-очень спонтанная поездка, я не успела ничего изучить, ничего посмотреть, почитать там, то есть вообще ничего. И это абсолютно все вот узнаешь с нуля. Я не думала, что здесь прям такая классная природа, что здесь прям такие горы. Понятно, что да, восточная страна, восточный колорит, там, менталитет и так далее. Ничего больше не знала. Вот. Но вот здесь, конечно, вот это первое, то, что меня реально очень сильно впечатлило. Ну и приятно, что вот в городской местности, в Душанбе, очень все
благоустроена подсветка, там какие-то скульптуры, то есть, ну, тоже неожиданно, честно говоря, это было. қалаи ҳисор мувофиқи қарори ҷамъияти ихтиёрии муҳофизати ёдгориҳои таъриху мадании Тоҷикистон ба мамнӯъгоҳи таърихӣ табдил ёфтааст. тамошобинони азиз, ёдрас мешавем ки нуқтаи охирини барномаамон қалаи ҳисорро низ пурра дида намудем. Бисёр ҳам ҷолиб буд ва боиси зикр аст ки имрӯз мо қарор доштем дар яке аз шаҳрҳои зебоманзари кишварамон, шаҳри Ҳисори Шодмон. Албатта дар роҳ ба сӯи ин қалъа бисёр чизҳоро мушоҳида намудем, хеле ҷолиб буданд ва бо ҳамин барномаи раҳбараҳро пӯшида менамоем. барномаҳои дигари телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ идома доранд. сиҳатманду хонобод бошед.